дар насаби шумо Ориомеҳр нест? номам Зардушт, фомилам Ориомеҳр. ишонро ба анъанаҳои мусалмонӣ ҷаноза карданд, дафн карданд. имоми масҷиди ҷомеи ноҳия нахондааст. ҷаноза чӣ гуфтанд? шумо ҳам эълон кардед ки зарурат ба ниёз ба ҷаноза надоред. не ҷаноза на дар Қуръон аст, на ҳадис аст, дар ягон дин нест. умуман падаратон чӣ гуна инсон буданд? падари ман 40 сол намозро тарк накард. умуман шумо Зардушта кай фаҳмидед, кай шинохтед? Қуръон фақат инсон месозад. нафаре аз шумо рӯ гардонд ёки бо шумо ҳастанд? ба шахсияту ҳуввияти ман ино ҳаққи ҳатто баҳс кардан надоранд. ки шумо ҳам намешуд ки барои худатон зардушти бимонед? рӯзе нест ки аз месенҷер тариқи месенҷери ман зан, кӯдак, фарзандон, падар, модари маро ҳақорат надиҳанд. лекин кадоме аз журналистои мо шумо бо рӯзномаи барои шӯҳрат худаша куштанӣ аст. аз хона то китобхона то на камтар аз 50 кормандони мақомоти амният, корҳои дохилӣ маро бурда оварда истодаанд. мақомот ба шумо ягон идея метиҳад, нерӯ метиҳад? барои шумо чӣ муқаддас аст? ба модари муқаддасам қасам ки ман иқдоми худам аст, проект лоиҳаи касе нест. ба модари муқаддасам қасам.